салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наворда 4 диска, 1 хона ва 8 мошинҳои Opel Astra F фурӯшӣ ҳастанд ки мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд. бародарон дар комментари хоҳиш карда буданд. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментара нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастанд. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номраи имо ва ватсапи мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон боша видеоморо дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ барои лайк падилиса карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннат дорем. дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум эълони мо бародаро дискҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз Россия овардагиянд. ягон ҷо мақсад каҷ сварка кардагӣ мега надоранд. размери 14 ҳастанд. нархшуа 800 сомон мега. дискҳо бародаро дар шаҳри ҳисор қарор доранд. ина рақамош рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, дискҳоро харидорӣ кунед. дуюм эълони мо бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастанд ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа. 12 сотиқ замин, 18 та комната, об свет дора, ҳама 100%. нархи хона $170,000 бародаро. рақамаш рӯи экрана мебурояд. имо ватсап дора. марҳамат занг зане, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби хона дастрас кунед. бародарам ки хона, мошин, замин, квартираи фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номраи имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra F соли бароиш 1998, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка педачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай, 1 сола ҳуҷҷат, 9 моҳа тонировкаҳош муҳлат доранд. хаддавои мотор, коробка ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 30,000 сомон мега бародаро. бо камтар мега арзонша мекунем. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бароиш 1993, сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка педачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пӯстагӣ умуман надорад. радной краска, салон тоза, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 23,000 сомон мега бародаро. бо арзоншам мекуна. вариантҳои алиширам ҳастанд. марҳамат рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra F соли бароиш 1997, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Состояние мошини бародаро беҳтарин, танҳо мега ҳуҷҷатош ва таъмиркориш муҳлатшо буд шудагай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 40 000 сомон мега, бо арзонша мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F бародаро Caravan. соли барояш 1992, сӯзишвории газу бензин, кузов универсалный, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краскаи мега, ягон задагӣ пусидагӣ надорад. 4 та баллони нав. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 16500 сомон мега, бо арзонша мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилиста кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Opel Astra F. соли барояш 1997, сӯзишвории газу бензин, кузов универсалный, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин, радной краскаш, задагӣ пусидагӣ надорад. ҳуҷҷатош 8 моҳа муҳлат доранд. кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 31 000 сомон мега, бо арзонша мекарад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои иловагира айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra F. соли барояш 1998, сӯзишвории танҳо бензин, кузов универсалный, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллони нав дорад. газ умуман задагӣ нестай. состояниш беҳтарин, ягон расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 30 000 сомон мега, бо арзонша мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F. соли барояш 1997, сӯзишвории газу бензин, кузов универсалный, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтарин, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, танҳо ҳуҷҷатош буд шудагианд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 23 500 сомон мега, бо бародаро муомиларам дорад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, ин буд 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон падилиста кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк падилиста карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо. хайр, то видеои оянда.